салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши бизнеси ман. Бародаро, як чанд вақт шид видео намекунем дар бораи кроссовкиҳо, аммо имрӯз хостем ки як бор видео кунем дар бораи кроссовки, штоби шумо бидонед ки бизнеси мо давом дорад, яъне ки бизнеси кроссовки давом дорад. Дар ватсап ман муроҷиат кунед, 10,000 вибри кроссовки дорам, ай 600 рубле сар мешавад то 3300. хуб, кадоми ай суратҳо вибр мекунад барои бизнес кардан? Бародаро, тамоми шаҳрҳои Россия дастафкатон мекунем. хуб, бизнеса бигирен, пеш баред. Тиҷорати кроссовки беҳтарин ай. Агар ки кроссовки дорӣ, куртка дар кор, куртка, спортивка, футболка, чизе дар кор, яъне ман туда пешниҳод мекунам, дастафка мекунам, пули дастафкаша меспорӣ ва мегирӣ бизнеси кроссовкиро пеш мебарӣ. Бародаро, ва ихе гуфтанием ки агар шахсе мехоҳад қати ман ҳамкорӣ кунад, бо дили пур боша, барое ки кори бори ман ҳамаш масалан ҳаққонияй, честнияй, яъне ки ман амоната ба соҳибша мерасонам гуфтанием. Хуб, кадоми бизнес кардания дар WhatsApp бинависен ки каталог, ман шумо дар суратҳоша роҳитон мекунам. Агар ки маъқул шид, як моделам заказ кунед, роҳитон мекунем. Як пар не бародаро, як модел. Як модели 8 пара дар коробкаш, як светай, размеруша мегумтон. 41, 42 яктайяй, 43, 44 дутайяй, 45, 46 яктайяй. Я размер маламерка мерава. Ман просто образец шуморо нишон додистам. Вақте шумо дар WhatsApp ман бинависен ки суратҳош роҳӣ кунам, ман шумо дар 10,000 вибри кроссовки, яъне девонаи пеши хадавоя роҳитон мекунам. Бигирен тиҷората пеш барем бародаро. ҳар шахсе суми кам дора метавонад ки як коробка заказ кунад, як коробкаша роҳитон мекунам, бигирем бифурӯшен, бо дуюм коробкаша заказ кунед, сеюм коробкаша заказ кунед. Фарқи надорад дар ҷои Россия, любой ҷои Россия роҳӣ мекунам бародар, проблема нест. хуб, бо чӣ маълумотон битум? Бародаро, ду намуд кроссовки мешава. Мешава ай 36 то 41, мешава ай 41 то 46. Яъне 36, 37, 38, 39, 40, 41 мешава 8 пар як коробки подростки, бо мешава взросли 41, 42, 43, 44, 45, 46. Ай взросли 44, 46 дупарияй, ай подросткови 38, 39 дупарияй, мешава 8 пар як светай. Ана хуб, як савол дигар бародаро. кадоми савол мета ки размерша алишку, цветша алишку мумкин нест бародаро. Ягон модела на цветша алиш кардан мумкин ай, на размерша. Ҳамин чӣ хеле ки фабрика роҳӣ карда, ман ҳамон хишмода роҳӣ мекунам. Давоми видеоро тамошо кунем бародаро, хулосатона бурен, ина WhatsApp, ина бизнес кардани бошен, ҳамкорӣ мекунем. Хонободу сарбаланд бошен. Бародарон, нигоҳ кунед, ҳар шахсе ки касали простатит дора, аз ширкати доруҳои гиёҳӣ ба шумо доруи простатит дорем. Гиёҳия бародаро аз чанд хел алаф тайёр мешавад, яъне ки аз 14 хел гиёҳ тайёр мешавад. Производствоаш Россияй, беҳтарин чизай арабикай, тамоми шаҳрҳои Россия дастафкаи мо бесплатнияй. Качестваш демонад. Любой точка Россия мо роҳитон мекунам. Проблем нест. Ин сиёшам ба зеба, нигоҳ кунед. Сиёшам ба зеба. Демонад, сабука кар. 8 пара дар дури коробкаш. нигоҳ кунед, полностью сиёҳ. Мекуши, по дам мегирад. Ино нигоҳ кунед, сафедча. Сафедчаам демонад.